1 ماه مهلت گفتی 2 هفته 1 ماه ассалому алайкум. Ман ҳамин видеоя мира то охира тамошо кардам, гӯш кардам, комментариҳошам хондам. Бисёриё нависонданд ки ин ситуатсияро ҳар кас намефаҳмад. Шумо ҳамон одамое ки нависондаистед, шумо ситуатсияи ҳамон одамоеро ки ҳамида сум додаган ситуатсияҳоро шумо намефаҳмед. Ай куҷо сум оварданд, чӣ хеле сум оварданд, дар куҷо кор карданд, дар шикамошон нахӯрданд, кӯдакошон расход накарданд ки як мошин бихарем барои як рӯзи хуба. Не ки гирифт сума хӯрд, ин мошенника. Ситуатсияро фаҳмиданаш ҳичия. Метавонем 100% гуфта ин мошенника. Агар ин мардбача мешид, суми одаморо давно дода буд, солош қайд намедавон чун. Ба як видеои дигаша тамошо кардем, мега ки кадом акаи сума гирифта фреб када гирехта бирафта. Ман ба ҷои ҳамон харидоро бошум ҳамин гапа мегӯм. Ман ба он мардак чӣ кор дорам? Мо тира мешиносем. Мо тира барои видеоот ҳурмат, иззат кардем. Боварӣ кардем, сума да ту додем. Сума ки хӯрдай, ки бурдай? Таваккали ӯ ба Худо. Ҷавобгар ти. Сума мо да ту рӯй кардем. Ҳозир нигоҳ кун, ту қатъи ҳамон одам якум рӯза кор накардаистӣ. Ту ҳамон дидӣ ки фреб кардаистӣ. Як мисоли оддӣ. Ту да як стакан меоранд ои лой. Мегӯянд ки намира бихӯ ҳоҷӣ. Ту ҳамон ои стакани ои лойа мехӯрӣ ба умеди ки ҳамон таш тоза мешавад. Не охӣ. Рӯи айҳама хубаш медонӣ чӣ хеле мешид. Агар мекардӣ ту бисёр хуб мешид. Ту дидӣ ки ҳамон одам фреб кардаистӣ. Қатъиш ҳамкорӣ намекунам. Тамом мегӯм ака чизе буд набуд тамом. Не одам як кас ду каса ки фреб кардӣ занг мезанӣ ё қатъишон гап мезанӣ. Тоҷикай ба Худо ку ӯ шери наран ки тура инами солош қатъи ҳоли суд накарда ягон чи фақат суми хичона пурсидаистам. Занг мезанӣ меги ака инам хеле ситуатсия даима. Ҳамин одам маро фреб кард. Агар камтар сабр кунӣ, ман аудитория дорам. Видео мекунам, айру реклама ягон ҷо ҳамон суми шуморо ман вастанавид мекунам метавам. Ин вақтаку тура дувайнои одамо уважат мекарданд. Не ки ту рӯз то рӯз мардума фреб кардаистӣ. Аи қарз, даи қарз, аи қарз, даи қарз. Ту худат хута фреб кардаистӣ. Беғарзи мардум бо худат хута фреб кардаистӣ. Хеле кор намешавад. Ту ин кор айдаст дидӣ ки наомад басиш кӯ, суми мардума бите худое накуна. Мо инҷа ямра нестем. Занг мезанам мега ҳоҷӣ маззаи падарат нест, маззаи модарат нест. Ту бояд бипари биёй Тоҷикистон. Не ки ту намерай. Барои ки ҷон барои ту ширинай. Ай атаву ай учада ҷонат барои ту ширинай. Барои ки ту бирай уҷа тура мехапам, суд мекунам. Ай ҳисобе ки метарсӣ, намери Тоҷикистон. Барои ҳамун одамое ки ҳамин корро дидаистем ку бовар накунед ҳам хеле да. Ҳозир дар ҳамин дрини Инстаграм, Ютуб ҳаминҷода пурра бачаҳои мошин бизнес. Не ки ҳамуво мумкин мошина қайд мабифаҳманд. Солша медонанд, кай биромадаи мошин, газ, бензин ё дизела. Тамом. Бо ҳам талшина мехад мебинанд куҷои задагия назадагия тамом. Ҳеҷ чиз намефаҳмад. Дар ҳамин Инстаграм як одам тамошо мекунам. Бисёра не ки мияташа ман тамошо мекунам. Ин реклама нест. Ба Худо ин реклама нест. Ин одама ҳаматон дидагем, ин ба реклама муҳтоҷ неста. Сомон авто нома акай Фазлиддин аку. Уна намедонӣ акай тамошо мекунам. Одамое ки ҳамонро тамошо мекунам, ӯ видеоро дидагиам барвақт. Дар автосентри Корвон агар хато накунам, ҳамонҷа мепурса ки гушна мондагим як самбусам бите. Агар ҳамонҷа мегуфт ягон кас ёрдам мекунад бесум самбусаш медод, чанд ҳазоришон медод. Ҳамон видео ба филмҳоилам ҳаста. Ай ҳамон вақт ман ҳаминро тамошо мекунам. Ман оли надидам ки ягон кас бигӯяд ки ҳамин одам мошенника, суми моро гирифтагия, наметавад ё мошина рӯӣ накарда. Одаме ки гаранти метавад ки ягон чишид мошинда сумта возврат мекунам полни. Аи ҳоҷӣ сумои ҳамон одаморо наметавад. Ҳара ҳамин бародару
пеши ҳар чизе ки мегирен аввал бибинен, бипурсен, ҳавои сумтона расход накунен.